Салом алейкум, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Шараф Медиа. Имрӯз мо тасмим гирифтем, ки дар бораи яке аз беҳтарин ҳунарманди тоҷик Моҳпайкар Ёрова ба шумо маълумот диҳем. Барои пешрафти кори мову шумо дар комментария фикру ақидаҳоятонро нависонед ва дар видео лайк гузоред ва инчунин дар канали Шараф Медиа обуна шавед ва дӯстони худро даъват намоед. Барои диққататон ташаккури зиёд, ба шумо тамошои бофароғат хоҳонам. Audio Jungle. Моҳпайкар Ёрова 28 июли соли 1970 дар шаҳри Душанбе ба дунё омадааст. Пеш аз 25 сол дар саҳнаи театри тоҷик фаъолият мекунад. Баъди хатми синфи даҳум ӯ ба Донишгоҳи театрии шаҳри Москав дар факултети драма дохил мешавад ва соли 1991 ӯ донишгоҳро бо муваффақият хатм мекунад. Моҳпайкар ишқ ва ҳамсари ҳаёташро дар замони таҳсил дар ҳамон мактаби театр пайдо кард. Дар мусоҳибааш мегӯяд, ки марди орзуҳояш аз қафояш медавид. Ба гуфти Моҳпайкар Ёрова, марди аз қафояш медавид зебо ва ҷавон буд, аммо иқрор мешавад, ки дӯстдоштааш духтарбоз будааст. Пас аз 2 сол дӯстдоштааш аз паси Моҳпайкар Ёрова ба шаҳри Душанбе меояд. Дӯстдоштаи Моҳпайкар Ёрова зодаи Туркманистон мебошад. Соли 1993 онҳо ба ҳамдигар оила барпо мекунанд. Пас аз оиладорӣ Моҳпайкар як муддате дар Ишқобод зиндагӣ мекунад. Баъди оиладорӣ онҳо соҳиби ду писар ба номи Сиёвуш ва Бобо мешаванд. Моҳпайкар Ёрова аз оилаи бадавлат буда, аз аввал соҳиби ҳама чиз, мошин, хона ва ғайраҳо буд. Ба хотири муфлис нашудани тиҷорати шавҳараш ӯ хонаву мошинашро фурӯхта, бо ду дасти адаб ба шавҳараш дод. Аммо он маблағҳо ба куҷое ғайб задан Моҳпайкар надид. Баъди гузашти солҳо Моҳпайкар пай бурд, ки шавҳараш бо ӯ хиёнат мекунад ва аз шавҳараш ҷудо шуд. Айни ҳол Моҳпайкар на шавҳар, на ягон дӯстдоштае дорад. Пас аз шикасти хиёнат Моҳпайкар ба мардҳо бовар надорад. Моҳпайкар Ёрова то ин вақт дар бисёр филмҳо ва силсилафилмҳо нақшофарӣ кардааст. Инак мо ба анҷоми барнома расидем. Барои пешрафти кори мову шумо дар комментария фикру ақидаҳоятонро нависонед ва дар видео лайк гузоред ва инчунин дар канали Шараф Медиа обуна шавед ва дӯстони худро даъват намоед. Хайр, то барномаҳои дигар, Худо ёру мададгоратон бод.